60-65 гигакалория дар як соат аст, дуюмаш 166 гигакалория дар як соат гармӣ мекунад. акнун худи шумо дарсора хондагӣ ҳастен, аллакай медонем ки худи маркази барқи гармидиҳиҳои дар маълумо гузаштагӣ ҳастанд. КЕС мешавад, АЕС мешавад, ТЕЦ мешавад, ТЕС мешавад. Инҳоро ҳамаша бояд ки шумо аллакай бояд бидонед. хулоса фарқ байни нерӯгоҳи барқии ҳароратӣ аз нерӯгоҳои барқии ҳароратӣ дар он ҳаста ки мақсад нерӯгоҳои барқии ҳароратӣ танҳо қувваи ҷараён истеҳсол мекунанд. маркази барқи гармидиҳӣ боша ҳам қувваи ҷараён истеҳсол менамояд ва ҳам гармӣ. яъне ки истеҳсоли энергияи гармӣ ва энергияи электрикиро дар як дастгоҳ ин худаш теплофикатсия мешавад. худи теплофикатсия ин турбинаҳои теплофикатсионӣ гузошта шудагӣ ҳастанд. яъне ки худи турбинаҳо гуногун мешаванд. турбинаҳои обӣ мешаванд, турбинаҳои буғӣ мешаванд, турбинаҳои газӣ. инҳоро шумо гузаштагӣ ҳастед. ва турбинаҳои газӣ боз дар навбати худ боз мешаванд ба кадом турбинаҳои буғӣ, мақсад аз рӯи коршон конденсатсиони, теплофикатсиони, противодавленӣ. яъне ки се намуди турбинаҳои буғӣ ба се гурӯҳе ки тақсим мешаванд инҳо ҳастанд. акнун боз ҳастае ки аз рӯи сохти онҳо Т-абразни ва ПТ-абразни ки бошанд турбинаҳо, онҳо универсалӣ мешаванд. ҳам метавонанд ки ба намуди конденсатсионӣ кор кунанд, ҳам метавонанд ки ба намуди теплофикатсионӣ. акнун дар мо ҳамон намуди универсалӣ гузошта шудагӣ ҳастае ки ҳам метавонем бо усули конденсатсионӣ нерӯгоҳро ба истифода диҳем, ҳам метавонем ки бо усули теплофикатсионӣ. ба чӣ хотир? вақте ки муҳити атроф гарм ки мешавад, мақсад аҳолӣ дар гармӣ лозим ки нест, маҳкам мекунанд, танҳо қувваи ҷараён истеҳсол мекунанд. ин мешавад худаш чи конденсатсионӣ. а теплофикатсиониш бошам боз ҳамон гирифта ҳамон адбори теплофикатсиониро ба истифода метиҳанд барои бо гармӣ таъмин намудани худи аҳолӣ потребитело. меша ҳамроҳи шумо мақсади дар ҳамон вақти лексияҳову мақсад дарсое ки ҳастанд гузаштагӣ ҳастанд. акнун ҳозир шурӯъ мекунем барои шуморо фаҳмондан дар ин маркази барқи гармидиҳӣ. акнун ин аз се здание ки мо дар инҷа дорем, якмуш административния рӯҳарое ки дар онҷо мондагӣ ҳастанд, аз роҳбариятҳо маъмурият ва аз ду тараф окрӯҳҳои кормандоне ки дар ҳамаи худи нерӯгоҳ кор мекунанд. акнун зданиёҳое ки ҳар як кадомеш ки гузошта шудагӣ ҳастанд ҳамроҳи шумо гуфтан мегузарем. мақсад навбати якумон тавоноиш хурдтар ҳастанд, навбати дуюмон тавоноиш баландтар. аз худи системаи мақсад градиентния системаи гармидиҳӣ сар мекунем. мақсад вақти бисёра талаб мекунад. ба хотири оне ки ҳозир муҳандисое ки мо дорем ҳатто 5 сол қариб 8 сол мешавад кор мекунанд. ҳамун як равияи худшона 1 соат ёки 2 соате ки ҳамроҳи шумо мегардем дар ин территория, ҳамаи чизам шумо фаҳмида наметавонед. лекин то қадри имкон мухтасар шуморо мо мефаҳмонем ки мақсад як чи фаҳмиш барои шумо бошад ки дар маркази барқи гармидиҳии дуюм мақсад ки кадом сол мақсад бино шуд ба истифода дода шуд. навбати якумша гуфтем 2013, навбати дуюм ба иқтидори 300 мегаватт соли 2016 ба истифода дода шудааст. фаҳмо ҳаст? акнун мерем. хуб бачаҳо дар ягон таҷҳизот даст намерасед. ба хотире